салом дӯстони азиз, нафаре ки мошинои фурӯшӣ дошта бошед ё ки хонаҳои фурӯшӣ худ аст, барои реклама чизе ки доред марҳамат дар ватсаи ман муроҷиат кунед 911 32 43 44. суръатҳоҷа қатъи маълумотҳои пурра аст, роҳӣ кунед реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Бардарҷонои ман марҳамат тамошо кунед. Мувофиқи талаб Lexus RX 450 гибрид. шумо худатон медонед аз кадом канал мошинаҳои хушрӯ арзон дастрас, мошинаҳои тоза ва абзори честният тамошо кунед. Бардарҷоно, мо беҳуда таъриф намекунем, чӣ камбудӣ дорад, чӣ беҳбудӣ дорад. Бардарҷонои ман ҳаракат мекунем ба шумо расонем. ана соли мошин 2015 даст. ҳозир барои дараша мебинам, то шиша гап мезанам ки барои дараш чанд аст. ҳолаташ бисёр хушрӯ, тренировкаш бардарҷонои ман солона, ҳуҷҷатош 1-2 моҳи дигар мондагӣ аст. RX 450 мотори 3.5 мешавад. Гибридош 100% кор мекунад. бардарҷоно, нарха 245 000 сом фестодагӣ будан. ҳолаташ бисёр хушрӯак аст. барои ин бардарҷоно нарха савдо кардем, арзон кардем, 235 не гуфтам, 237 000 ба розӣ кардем. боз муомилат дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, махбуб кунед, гиред. пешош F Sport аст бардаро, дискош дискои F Sport, балонош дар ҳолати хуб, мошина моҳика кардагам, анихтараш як об задагам, қоқ кардагӣ нестам. ҳолати мошина бинед, кузуфоша бинед, чӣ хел тоза аст бардаро. касе мошини тоза хушрӯ мегирам гӯяд, марҳамат ин вариант барои шумо аст. аз рӯи винко тамо якта крилош задагӣ бастам. винкода меонам, ҳатман занед бинед, худатон бардарҷонои ман бохабар шавед. марҳамат, ҳолати салон, оҳо салончашо бинед, чӣ хел хушрӯак бардар. салони беҳад хушрӯ, аз ҳама салони хушрӯ ин аст. салони сиёҳ ин инҷош бардарҷонои ман ҷигарӣ мешавад бардар. салони мандарин ҳам мегӯям ки хело салони ҷигарӣ аст. беҳад салони хушрӯак аст бардарои ман. бовархед, ҳолати мошинча худаш маълум аст. қатъи одам гап мезанад. сидени лифт, памяти сидени винко 2014 моҳи 07 бас, 15 ҳам ҳисоб кунед мешавад. мумкин 15 бирорад винкода занедага. салона бинед бардарҷонои ман, чӣ хел хушрӯак аст. о ана кондитсионер чош ях ошибка надорад. 134 000 мил пробег дорад. родной пробеги худаш аст. хуб, обогрев сидени, вентиляция зери, инҷа ягон 15 сум дига танга ҳам дорад. кондитсионер чош гуфтем ях, старт стоп дорад бардаро. торпедоша бинед, чӣ хел хушрӯ, лабовошам ягон хел трешни надорад. хайр дору, марҳамат кунед, насрочни варианти беҳтарин датчик слипи зон ҳам дорад бардаро. неки бардарҷонои ман гибридоша худатон медонед чӣ хел аст. нарху навош қимат аст. ракавинкачошам ҷамъ мешавад. рестайлинг аст. фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед бардарҷоно. бо канали Авто Дубай таҷи бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошинаи ба таби дили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай аст. ташаккури зиёд. бародарҷонои ман, тамошо кунед, барои шумо срочно нархи беҳтарин кати BYD E2 соли 2024 моҳи 05 будааст. 50 000 километр пробег кати. запас худ медонед худатон 405 410 километр аз запас худаш. нархи 112 000 сом срочни успед кунед. бачаякҳои бохтар овардагам бардарҷоно 120 000 рости гап гуфтед содагӣ будам. гуфтем барои подписчикои мо агар қадр дошта бошад ягон чи арзонтар монед. гуфтам майли, яъни рӯза дита сета ҳар рӯз мошин мебиёрам бардаро. нархҳои беҳад арзон мемонем бардарои ман. худоро шукр ҳар рӯз савдо мекунам мерам. барои ҳамин марҳамат, охирин нарх срочно касе успед кард, бурд кард бардаро 112 без савдо охирин нарх. ҳамин хел нака барои подписчикои Авто Дубай, барои пешравии Авто Дубай нака гап надорам акаҷон. видед, нархҳои беҳтарин бардаро успед кунед. ҳуҷҷат дорад чиқа? ҳуҷҷатош на бо солона даст мегиред бардарои ман, ҷингаз кард такси зада мегардед. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин успед кунед бардарои ман. касе гирифт якта ташкили қарздорӣ на Е2. аз хайр доро бардаро, кузуфош тоза кор надорад. мебинам камбудӣ бинам, ҳатман гап мезанам. балоношам нав даст бардаро. балончошам дар ҳолати хуб аст. дараш кушода намешудааст. дара кушода намешуд. кушода мешуд, дараша мекушем бардаро. карта катина хел мекунӣ бо. халиташ канӣ. дора калича. ина ҳолати салон карта доштааст бардарҷоно. ина карта кити бардаро. видед? исключой доступ 52 000 километр пробег доштааст. ҳолати салончош хушрӯак аст. хайрдоро, марҳамат, срочно бай аст. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. марҳамат, электромобил Ion S Plus бардарҷонои ман. бале, Ion S Plus соли 2025 24 11 моҳ будааст анехтараш. мошинча бардаро напанав аст. буду шуд 2000 километр пробег дорад. аз кулма ҳай карда омадагидан тамом. баъд бардаро расамбошка шудаги, утилизатсия шудаги, ҳуҷҷатҳои солона шудаги, номерош ҳам гирифтаган, тайёр аст мошин бардаро. ягон камбудӣ надорад бардаро. срочни пул лозим даст барои ин фурӯхта истодан 155 000 сом. дискадор аст бардаро. нигоҳ кунед чиқа хушрӯака дискошам. ҳолаташ беҳтарин, бе нархи беҳтарин кади срочна аз канали Авто Дубай таҷи бардаро барои подписчико. хайрдоро, марҳамат кунед, запас худ 480 километр аст бардаро. як заряд кати 480 километр мегардад. болош панорама ҳам дорад бардаро. дискош балонош дар ҳолати хуб. кузуфошам тоза аст. хеле навастуд мошин бардаро аст. мошинча гаштагӣ нест умуман. диде чиқа хушрӯак салома ҳозир мебинем. марҳамат бардарои ман, пакетош қандагӣ нест. мекушоем. дута калид доштааст бардаро. ина калидча овардам. дута калид доштааст. пакетош қандагӣ не.
дидед бардаро чиқшо бо полик ҷошам даст зарядник дошта бошад. боз медонед бардаро дута зарядмона кам доштааст, дута зарядник доштааст. кожи салон бардаро ана оҳо кондитсионер чоша бинед бардар ҷонои ман ях барин аст. Чӣ дорад дига мультирул дорад, на пакетошоли камдаги нест, 2000 километр пробег дорад, задни камера дорад бардаро ина 360 градуса не, фақат задни камера. Саломош тоза хушрок аст. خریدارو مرحمت کنید نسروچنی 2300 کیلومتر پرابگ داشته است رادنوی. خیلی از نبردار جنوی من مرحمت. فکرتون حتما نایید لایک فراموش نکنید با کانال هفته دبی تجربه باشید. از کانال ما ماشین ارزان دسترس ماشینای بهترین میتونید پیدا کنید. بای از نرخ بهترین باز معامله خوشرو دوغا. برای من نگاه کنید در بازات دیگر وینیداروجنیک نماش اینفینیتی QX4 دست بردارم. краскаш бинед бардори ман краскаш хеле дод мебинед номаш чи раптер мегӯянд чи мегӯянд краскаша хуби мошинчаи мо бардарҷонои ман чиста барои шикорчиҳо бардаро барои аходникҳо бардаро марҳамат кунед на бачакои шуғно ҳастед инҷа ана мошин барои шумо номерошон бинед 4 та себ даст бардарои ман срочни фурӯхта нашад харидоро марҳамат кунед канисани кор мекунам мегӯям ята патрубкаш симат карди патрубкашам мондан дар коргас. خب سالش باردارای من 2004 بود است 2003 آخرش خلاص گپ 2004 بود است ماشین باید امریکا باشد لازم میبینید باردار توچ نمیکنید برای که سایباش نمیدونم 3 سالم موتور 3.5 بنزین گازی یورو 4 کتیب است باردار سرای چنی فروختن شد خریدارو مرحمت کنید نرخ 99000 سوم مونده ایستادم باز معامله خوشرو دارد خوشرو ارزان کرده میشد 4 وده باردار دیسکوش بدید بالومو شد 4 کراسکش نگاه کنید باردار کراسکا کیستا کراسکا چوی باردار من برای ویداروجیکو номерош 4 комплектацияши лимитед даст QX4 ана нигоҳ кунед салонаша бардаро кожи салон ақибоша динамикоша бинед самбо ферош чхеласт дидед бардаро краскаша худашон задагиам не мошин бардароҷоно хато накунем дубай аст бале дубай аст не бакавикачош дубай нестеки чхел аст бардарои ман 286000 километр пробег дорад звер аст мошинча бардаро старт стопошам даст монитори андроид хати ҳаст хайдаро 99000 сом срочни боз муомилат дорад марҳамат кунед барои кӯҳистон беҳтарин аст фикротон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед аз канали мо мошинои арзон дастрас беҳтарин метавонед пайдо кунед бай астана марҳамат бардаро нигоҳ кунед бозатаи дигар Toyota Land Cruiser Prado соли 2014 тонировка ҷото 4-5 моҳи дигар даст ҳолаташ хушрӯ мотор бардаро 4 цилиндраи дизелӣ хуб ҳолаташ хушрӯак аст боди ки шудага аст мошин 2014 боди ки шудага аст Европа бардарҷоно ҳолаташ неки беҳтарин нархи бардаро 380000 сом феседон боз хушрӯ муомила доштад боз хушрӯ арзон карда мешудааст бардаро хайрдоро марҳамат кунед метавонед биёед аз наздик кармошоқи бардаро баллумош неки бардарои ман кам рафтагӣ баллумоша ҳатман 4 та баллуми нав алиш мекунед бардаро нигоҳ кунед чиқадр хушрӯак аст ҳолаташ беҳтарин аст бардаро 4 та баллуми нав мезанед мошин ба бовар кунед бо қаду қоматаш рост мешавад нандеш хурӯмош кам рафтагӣ будааст ана ҳолати салонош неки тозак аст ҳолати салон полкачошам ҳаст бардаро ана задни рефлектор дорад хуб бесключовой доступ дорад бардаро боз чӣ дорад сидени лифт дорад мошин тоза Европа бо арзон карда мешавад 230000 километр пробег дорад бардаро ана монитор дорад старт-стоп дорад бардаро климат контрол дорад ҳолати салонош хушрӯак аст багои сидени дорад хуб старт-стопош заводской парктроник боз чӣ дорад бардаро хай намиқа ҳолат дорад холодильник дорад ё не не холодильник ношуда доштааст бардаро яки ин аминдиша бардарои ман ин аминдиша яхи тоб меки чӣ мешавад кондитсионер мемони ку хунукӣ мебиёяд бардаро ин амин фаҳмдед ана марҳамат кунед бардаро срочно фурӯхта мешавад бардарҷонои ман респект кунед лайка фаромӯш накунед бо канали авто дубай тече бошед бай бародарҷонои ман ассалому алайкум дӯстдорони Mercedes Benz банан бардаро ина CLS 400 бардаро срочни фурӯхта мешавад Америка мотор 3 литра тонировка ҷото сомона мошин вагон ҳолати беҳтарин кати бардаро аз 240000 сомон истефодадан срочна 229000 сомон боз муомила дорад боз арзон карда мешавад бардарҷоно хайрдоро бошед марҳамат успет кунед бардарои ман ҳолати мошина бинед хушрӯак аст свет шавинед бардаро кондитсионерош як диска балон дашта ки беҳад махол шуд ба ман бардаро нигоҳ кунед диска балон чоша бардарҷоно ана ин диска балон опорни дискош перфорация дорад кузуфошам тоза бесключовой доступ дарош ва без рамка мешавад бардаро бошам нигоҳ кунед кузуфаш гранд купе мешавад инам хато накунед бай аст бардаро ҳаст хайрдоро бардарҷоно марҳамат кунед дӯстдорони банан ана ин видео барои шумо
нарх 229000 сом барои подписчикои автодубайтеҷи лайка фаромӯш накунед бародарои ман. Кани бинем чанд та лайк мекунад. Без ключевой доступ дароша гуфтем без рамка ҳолати салон нигоҳ кунед чӣ малбочаи салони хушроак аст. Без ключевой доступ 4 вин код занед бинед 2015 16 гуфтем 15 7 моҳ аст. 220000 километр пробег дорад. ҳолати салонаш акустикаш харман кардум абагриф сидени кондитсионер чоч ях бардаро кожни рул мультирул абагриф руля наворотош неки хушроак аст. خیلی از باردارو مرامت هست کرده روی نه مرامت بارداروی من فکرتون نرسید با کانال автодубай تجی باشد از کانال ما ماشین ارزان دسترس ماشین بهترین میتوانید پیدا کنید بای обуда шавед باردارجانو ассалому алайкум дӯстдорони Toyota Land Cruiser нигоҳ кунед бардарҷонои ман Land Cruiser 300 соли 2022-05 мотораш бардарҷоно 3.5 twin turbo аст тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш солона 39000 км пробег кардем мошинча варианти халиҷи дубай аст харидорон марҳамат кунед нархаш ҳам беҳтарин нарх сарочни фурӯхта мешавад 750000 сом розӣ кардем бардаро нархи беҳтарин аст хато накунам хеле се қатор аст бардаро ягон камбудӣ надорад наворотош ҳам хушрӯ хай камераи 360 градусов хай дига чирош ҳам ҳаст нигоҳ кунед бардарҷонои ман краскош ҳам ҳама ҷош родной бардарҷон ягон ҷош краска шудагӣ нест гуфтам хато накунед марҳамат кунед ҳуҷҷатош солона twin turbo дид бардаро GXR ҳоз як та дига мондем бардаро имрӯз ду та ҳамин мошин мондагем як та дига варианти европаша мондем бардаро вай 2023 охираш буд 23 чанд моҳ буд ин 22 та салон нигоҳ кунед бардаро салонош пачкак тозак аст ақибош дефлектор дорад сеюм қатораш ҳам ҳаст бардаро мониторчош ҳам аст ҳамаш кор мекунад монитор пенторош бардарҷонои ман пакет печ аст мошинча хеле аст бардаро ҳаст хер дуро камераи 360 градусов без ключевой доступ сиденьи лифт бардаро 2022 моҳи 01 даст 05 гуфтем хато кардем 01 даст адаптивни фар 42000 км 42 буда 39 гуфтам 42000 км пробег доштааст монитор ҳолати салонаш абагриф сидени вентилятсия сидени бардарҷонои ман беспроводной зарядка ин ҳақиқа наворот дорад бардарои ман ҳаст хер дорои сарочни фурӯхта мешавад чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат бай сарочни бародарҷонои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед дар канали автодубай таҷиб бозатаи дигар Lexus ES 350 соли 2015 мошин Америка тонировка ҳуҷҷатош то моҳи январ ҳолаташ беҳтарин бардаро 2015 пешош бодикити солҳои 2019 шудагааст ҳолаташ хеле ки дайсодем бардаро хушрак ягон кор надорад танҳо пешаш али шудагааст дискош асфалаш ақибош стопош бамперош ҳамаш асфалаш аст ақибаш танҳо пешаш бардарҷонон рестайлинг кардагам нарха 169000 сом гуфта истодам боз албатта муомила доштааст боз бардарҷоно арзон карда мешавад харидоро марҳамат кунед на диска балонош дар ҳолати хуб кузуфошам тоза сафед трёх компонентли бардаро ES 350 мотор 3.5 цилиндра мешавад салонро мебинем задни камера задни парктроник дорад винкода мемонам винкода занед билекин чӣ гап аст дар винкод ҳолати салон кожни салон салонош бинед чӣ хушроак аст мебелни салон задни дефлектор без ключевой доступ ана бивадича бинед бо спойлеру ҳар чизе деги биё ана сидени лифт фамат сидени инҷош бардарҷонон защитни пилёнкам задага ҳам мекардем ҷои безепиштаги пилёнкош 2015 моҳи феврал бардаро хуб мебинем кани бозчи дорад заводид мекунем бардаро калича мебиёрем салончош хушроак аст се режим ваҷдени абагриф сидени вентилятсия сидени монитор дорад пробег 146000 км ана заводид мекунем бардарҷонои ман рулош хеле лифт аст хуб парктроник гуфтем монитор кондитсионерош кор карда истодааст бардаро дидед ягон камбудӣ надорад сарочни фурӯхта мешавад чӣ хел аст бардарҷоно марҳамат фикратон насед лайка фаромӯш накунед